Ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз. Мана барои шумо имрӯз барраҳои фурӯшие барои шумо мана пешниҳод мекунем. Ҳамагӣ 20 сар барраҳои фурӯшӣ дорем. Барои шумо мана ҳозир пешниҳод мекунем. Дӯстони азиз, ҳама касе як-такта лайкамонтон видеолока то охирша тамошо кунтон. Агар ки барраҳо маъқул бошагар наздик рафта бентон баъдан харидор кунтон. Ҳамагӣ 20 сар барраи фурӯшӣ 8 донаш солуқ барра, 12 та дигараш хушхор барра. Синни солашон 4 моҳа саркидагӣ то 6 моҳая дӯстони азиз. Ҳамаша хурду хӯрок саломатиш беҳтарин, айни ҳол ягон хел камбудӣ надорад. Дӯстони азиз, 17 донаш баррои зард, 3 донаи дигараш баррои сиёҳ, 16 та будааст. Хулос кардам 16 та баррои зард, 3 та дигар баррои сиёҳ, 1 та дигар сафед барра дӯстони азиз. Ҳамаш баррои элита, ҳамаш масчинский барро дӯстони азиз. Ҳамаша хурду хӯрок саломатиш беҳтарин, айни ҳол ягон хел камбудӣ надорад. Нархаш дастрас дӯстони азиз. Мо ҳама вақт бо нархи дастрас мемонем. шутобе ки гифтига одам барака ёбад. Фақат нагӯед ки ман амин барраи қиммат харидам, нагӯед дӯстони азиз. Ҳамаш баррои думбадор, мана дӯстон ҳамаш баррои думбадор, калон калон барро дӯстони азиз. Нархошонам дастрас. Дунӯшанда дӯстони азиз 2500 барроям ҳай дӯстони азиз. Видеолока то охирша тамошо кунтон. Агар ҳамин хел нарх мегӯям ки дар YouTube ягонта блогер нест ки ҳамин хел нарх монда бошад дӯстони азиз. хай мана тамошо кунтон, дар бораш маълумоти пурратара метиҳам. Баъдан мана мумкин харидори ҷазман бошад. Мана тез занг зада харидор мекунтон. тамошо кунтон, мана ҳамаш барои мол кардан агар харидор кунтон, мана таги майдон ба сар метитон. уҷи мана эсинаш баҳор дӯстони азиз. алаф уҷи як гала сарова сар метитон, мана уҷи тез калон мешавад. барои мол кардан агар харидор бошад марамад. Аммо одамое ки WhatsApp дорад, амин группаҳои калон калон айку, амин хел группаҳо падриса кардамонтон, амин шутобе ки бахабар шаванд дӯстони азиз. Баррои арзон мана амин каналба ҳаст дӯстони азиз. адресҳои гуфта гузарам. Адресҳо Хуҷанд, ноҳияи Бобоҷон Гафуров. ҳама вақт мо як ҷо мебурорем, ноҳияи Бобоҷон Гафуров мебурорем дӯстони азиз. дар поёни экран соҳиби номераш ҳаст дӯстони азиз. мана ин номерое ки соҳибаш мана дар зери экран ҳамин номеранда WhatsApp-ам дорад. WhatsApp-ашон навистон. агар ки территорияи Хуҷанд боштон, агар ҳамин территорияи Хуҷанд ба доставкаш ройгон вообще бесплатне доставка мекунем. агар ки тарафҳои Душанбе боштон, агар гуфтаги нархҳомон зиёдтар ё камтар карда масъалаи доставкаша ташкил мекунем дӯстони азиз. масъалаи доставкаш бе ягон мушкилӣ любой ҷои Тоҷикистон мо доставка мекунем. фақат гуфтаги нархҳомон зиёдтар ё камтар карда масъалаи доставкаша ташкил мекунем. харидоро бошад агар марамад барои арзон дер намонтон дӯстони азиз. акун мегузарем масъалаи нарху навош. нарху навош 1690 сомонӣ боз камуту муомилаам дорад. масъалаи доставкаш бе ягон мушкилӣ гуфтаги нархҳомо зиёдтар ё камтар карда масъалаи доставкаша ташкил мекунад соҳиби мол албатта. номеро ки дар зери экран биромад ҳамин номеранда WhatsApp дорад. занг занетон или прямой занг занетон харидор кунед. агар телефона набардора обязательно WhatsApp-ашон навистон дӯстони азиз. хуб аклар укалар маши 20 та қӯй бор, 8 таси солуқ барра, 12 таси хушхор барра. ёшлари 4 ойлигидан 6 ойлиггача ҳамасини еб ичиши закони, бирон хел камчилиги ёq. нархлари 1690 сомондан яна камутун савдоям bo'ladi. доставкаси Хуҷанд территориясida bo'lsa-ham бесплатно доставка ham qiladi egasi. mana xaridor bo'lsa-ham marhamat, yana oldidan borib ko'rib savdo qilishlarga mumkin. arzon barralar faqat bizning kanalda bo'ladi. Обязательно mana shu kanalga podpisatsiya qilib qo'yinglar. yaxshi barralardan savdo qilib olishlar mumkin shu kanalda. barodaroniki amin xaridori jazmanda tez zang zaneton барои нағз дер намонтон. ҳаматонро барои тамошагитон раҳмат дӯстони азиз. видео оянда бо амихил барои арзон мо мепартоем.
همین کانال با обязательно подписаться کردم اونتون همیشه باخبر شده میستون دوستان عزیز همتون رو یک بار دیگه رحمت کردم دوستان عزیزم.